баромади асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро имрӯз 30 август дар аксарияти муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода низ тавассути оинаи Нилгун тамошо карданд. масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 79 низ дар баробари дигар хонандагону омӯзгорон аз суханрониҳои президенти кишвар бархурдор шуда таъссуроти нек бардоштанд. ба масъалаи тарбияи ҷавонон боз ҳам бештар диққат дода пеши роҳи гароиши онҳоро ба ҳар гуна ҳаракату созмонҳои тундраву террористӣ гирем. зеро чунин афрод ба шаъну шарафи миллати тамаддунсози мо ва давлати тоҷикон исноб меорад. баромади асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро тамошо кардем. дар он кас дар бораи баланд бардоштани савияи дониши хонандагон, дар бораи шомил шудани ҷавонони имрӯза ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ гӯш кардем, баромад кардем. дар оянда аз баромади президентро ба инобат гирифта мо ҳаракат мекунем ки савияи дониши хонандагонро ба сатҳи баланд бардошта ҷавонони комил солимақлу комилро ба воя расонда дар ҷомеа пешниҳод менамоем. хонандагону устодони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода баъди тамошои баромади пурмуҳтавои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар нисбат ба илмомӯзӣ дилгармии бештар пайдо намуданд. хусусан омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 деҳоти Қаратоғ иброз доштанд ки суханони ҳикматноки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои онҳо ҳамчун санади муҳим ба ҳисоб рафта дар ҷараёни таълим аз гуфтаҳои роҳбарияти олии мамлакат васеъ истифода хоҳанд бурд. имрӯз ба ҳамаи мо маълум аст ки 30 августи соли 2017 баромади президент оиди ба рӯзи дониш баргузор гардид ки дар муассисаи мо ҳамаи омӯзгорон ва хонандагон ин баромади пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам президенти ҷумҳурiyati Исломи Эмомалӣ Раҳмонро тамошо кардем. дар ин баромадашон бевосита хонандагони тамоми ҷумҳуриро бо рӯзи сулҳ ва дониш табрик намуданд ва инчунин бори аввал 240 000 нафар хонандагоне ки бори аввал ба остони мактаб қадам мегузоранд онҳоро инчунин табрик карда шуд аз тарафи ҷаноби олӣ ва дар ифтитоҳи яке аз муассисаҳои бонуфуз дар таъсиси академияи вазорати корҳои дохилӣ иштирок карданд ва аз баромадҳои он кас хеле рӯҳбаланд гардидем. ҳарчанд ки дар қисми зиёди муассисаҳои таълимӣ баромади асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро тамошо карданд, вале баъзе аз омӯзгорони мактабҳо нисбати тамошои суханронии роҳбарияти кишвар бефарқӣ зоҳир намуданд. хусусан дар муассисаи таҳсилоти ибтидоии рақами 89 ҷамоати деҳоти Қаратоғ масъулин ҳини ҷараёни мулоқоти президенти кишвар ба корҳои худашон андармон буданд. маълума шумо хабар доштед ки имрӯз баромади ҷаноби олӣ аз тариқи телевизион дар рӯзи дониш баромад мекунанд? хабар доштед? телевизор намондан дар муассиса? тамошо накарде, на? хонада тамошо кардем. ҳамин саҳар сар шуд, ӯзи рафта шудааст. дидем сар кардем, иҷа дарс буд, дарс. суханрониҳои роҳбарияти кишвар ба хотири беҳдошти сатҳу сифати таълиму тарбияи насли навин инчунин бо мақсади истифода намудани усулҳои нави дарсгузарии омӯзгорон роҳандозӣ шуда буд. дар ҳоле ки ин гуна муаллимон нисбати баромади роҳбарияти мамлакат бетаваҷҷӯҳӣ мекунанд, пас аз дигарон чӣ ҷои гила аст? директори муассиса Маҳкамбой Неъматов гуфт ки бо сабаби набудани шароит онҳо натавонистанд ки баромади роҳбарияти кишварро тамошо кунанд. чун имрӯз ҳоло баромади президенти кишвар оиди саршави соли хониш рафта истодааст, тасмим нагирифтед ки тариқи телевизион ҳамроҳи омӯзгорон ва хонандаҳо тамошо кунед? бинобар сабаби шароит набуданаш мо ташкил карда натавонистем, лекин барномаро ба тариқи такрорӣ боз дар хона тамошо мекунем. чӣ шароит набуд, масалан чӣ мушкиле буд? телевизор нарафтем ки монем. дар шароити феълӣ бахусус рушди бемайлонаи технологияи муосир пайдо накардани ақаллан як телевизори оддӣ ба ғайр аз баҳонаи беш нест. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии хабар.